лицей барои хонандагони болаёқад дар шаҳри Бохтар дар заминаи лицеи муштараки тоҷики-туркӣ соли 2015 таъсис ёфтааст. Дар лицеи хонандагон ва омӯзгорон тариқи озмун қабул карда мешаванд. тибқи оинномаи муассиса омӯзиши фанҳои табиӣ, риёзӣ ва табиатшиносӣ бо забони англисӣ ба роҳ монда шудааст. айни замон дар муассиса 354 нафар ба таҳсил фаро гирифта шудааст. аввалин маротиба дар соли таҳсили 2019-2020 хонандагон тариқи озмун ба синфи якум қабул шуданд ва таълим дар ин зинаи таҳсилот бо забони англисӣ, русӣ ва тоҷикӣ ҷараён дорад. дар лицеи барои хонандагони болаёқат тамоми шароит баҳри донишандозӣ муҳайё мебошад. синфхонаҳои таълимӣ муҷаҳҳаз бо технологияи муосири таълимӣ, толор ва майдончаҳои варзишӣ, толори обутоби бадан, ҳаммом, хобгоҳ барои 200 нафар, шабакаи марказонидашудаи гармидиҳӣ, ошхонаи барҳаво барои 400 ҷойи нишаст, китобхона бо теъдоди зиёди китобҳои илмӣ, бадеӣ ва методӣ бо 3 забон дар истифодаи хонандагону омӯзгорон қарор дорад. шумораи омӯзгорон 39 нафар буда, ҳамаи онҳо дорои маълумоти олии касбӣ, 2 нафар номзади илм, 1 нафар аспирант ва 5 нафар аълочии маорифи ҷумҳурӣ мебошанд. омӯзгорони фанҳои математика, физика, биология, география, технологияи иттилоотӣ хатмкардагони муассисаҳои олии хориҷи кишвар ҳастанд. хонандагони литсей ҳамасола дар олимпиадаҳои байналмилалӣ, ки бо забони англисӣ сурат мегирад, фаъолона ширкат намуда соҳиби ҷойҳои ифтихорӣ мегарданд. дар соли таҳсили 2020-2021 16 нафар хонандагони синфҳои 7 ва 11 литсей дар олимпиадаҳои байналмилалӣ иштирок намуда ғолибиятро ба даст оварданд. 1 нафар хонандаи синфи 11 литсеи ном бурда тариқи онлайн дар донишгоҳи давлатии шаҳри Москваи Федератсияи Русия дохил гардидааст. хатмкунандагони литсей, ки шумораи умумияшон 12 нафар мебошанд, ба маркази миллии тести ҳуҷҷат супорида ба даври имтиҳон супорӣ омодагии комил доранд. қабули довталабон ба литсей аз 31 май оғоз мегардад. телефонҳо барои тамос 3 18 96 3 10 49 918 68 47 14 919 68 47 14. суроғаи мо шаҳри Бохтар, кӯчаи Кайҳонавардон, литсей барои хонандагони болаёқат дар шаҳри Бохтар.